видеонаворро сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд 130,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 46-ум микрорайон. якхонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 25 квадрат метр. ремонти хона миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро силошина фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб садик дар наздикиш аст. нархаш 130,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 37 квадрат метр. ремонти хона замонавӣ, евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб садик масҷид роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 180,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа, духонага квартира дар панҷум ошона қарор дорад. 71 квадрат метр. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми панҷошонага дар наздикии мактаб садик бозор дар наздикиш аст. нархаш 330,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, сехонага квартира дар 8-ум ошона қарор дорад. 61 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 9ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 410,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, 4-ум микрорайон, духонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 69 квадрат метр. новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 7 ошонага. дата лифт дорад. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Баҳористон, 5 сотиқ заминай, 5 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 6 сотиқ заминай, 4 дар хона бо калидорош. об ва светаш дар наздикиш аст.
ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. 12 сотиқ заминай, хона дуошонага, 6 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. хонаро срочно фурӯхта мешавад. сум дар корай срочно мефурӯшанша. нархаш 270,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 52 квадратни метр. ремонти хона миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.